то баргузории бозии байни дастаҳои мунтахаби футболи Тоҷикистон ва Австралия ки дар чаҳорчӯбаи бозии даври нуҳуми марҳилаи дуюми интихобии қаҳрамонии ҷоми ҷаҳон 2018 сурат мегирад, 3 рӯзи дигар боқӣ мондааст. Мунтахаби Тоҷикистон баъд аз он ки як шабонарӯзро дар роҳ ба Австралия пушти сар кард, бо муваффақият ба ин кишвар расид ва аз дирӯз аллакай тамринҳои худро дар он ҷо ба роҳ мондааст. дарвозабонҳои тими миллии футболи кишвар таҳти роҳбарии мураббии дарвозабонҳо Аслиддин Ҳабибуллоев дар алоҳидагӣ тамрин доранд. Тими мунтахаби миллии Тоҷикистон машғулияти аввалини худашро дар шаҳри Аделаидаи давлати Австралия гузаронд. То рӯзи бозӣ 2 рӯз дигар мондааст. Новобаста аз он ки тим ба ин ҷо бо як душворӣ ба як роҳи дароз буд, тӯлонӣ буд, ба я нигоҳ накарда дар тамрини аввалин маълум буд ки бозингарон аз ҷиҳати рӯҳонӣ омода ҳастанд ва дар тамринҳои оянда низ ҳаракат мекунанд ва дар пеш бозии вазмин аст, моро интизор аст. нахустин тамрини футболбозони тоҷик нишон дод ки варзишгарони мо ба ин бозӣ ҷиддан омоданд ва ҳайати даста дар ҳолати хуби варзишӣ қарор доранд. хотиррасон мешавем ки ин бозӣ рӯзи 24 март дар варзишгоҳи Аделаидаи Австралия барпо мешавад. оғози рақобат соати 14 ба вақти душанбе эълон шудааст. бозии мазкурро гурӯҳи доварон таҳти роҳбарии довари фифа Фаҳад Ҷобир Алмарӣ роҳбарӣ мекунад. баъд аз ин вохӯрӣ як бозии дигарро мунтахаби Тоҷикистон рӯзи 29 март дар душанбе бо тими миллии футболи Қирғизистон анҷом медиҳад. дар ин бора сухангӯи Федератсияи футболи Тоҷикистон Фаридун Солиев ба барномаи хабари телевизиони варзиш иттилоъ дод.